мегзарем акнун ба мавзӯи дигар. Дар баробари ин бозӣ рақобати дигаре ки имшаб сурат гирифта истода буд, он ҷо рӯйдодҳо ва сценарияи бозӣ нисбатан ҷолибтар буд. Бояд эътироф кунем, бозии марказиро мо дар Сантьяго Бернабеу интизор будем, аммо дар Ҷузеппе Меатса аслан ҳамин гуна як рақобати хуб дида шуд ва Бавария тавонист аз аввал ташаббусро ба даст гирад ва ҳамзамон қадами аввалро ҳам барои камбек гузошт. Аммо тавре дида мешавад ва худи намояндагони Бавария Мюнхен ҳам ишора карданд, мушкили асосии онҳо ин аст ки онҳо аз имкониятҳо истифода набурданд. Дар ҳар ду бозӣ онҳо фурсатҳои зиёди голзанӣ ба вуҷуд меоранд, вале гол зада наметавонанд. Ин теркиби дақиқ кор мекунад, ба ҳадафи худ расид ва ба даври нимниҳоӣ баромад. бале дар бозии аввал вақте ки мо дида будем, онҷо Ҳарри Кейн чандин фурсатҳоро гол зада натавонист, аммо дар ин бозӣ тавонист ки аввалин шуда ҳисобро кушояд ва ин голи чилимиро дар Лигаи Чемпионҳо буд ва бозигарони дастаи Интер низ пас аз ҳамин гол онҳо дигарбора ба худ омаданд ва тавонистанд ки як бора боз ду голи дигар ба дарвозаи Бавария зананд ва умуман Интер дар ҳама мавқеъҳо бозигарони хуб дорад ва агар мо ба ҳамин бозигузори ҳар ду даста назар афканем, дастаи Интер ба монанди дастаи Арсенал, онҳо аз лиҳози тактикӣ, аз лиҳози бозигузорӣ бисёрам омодагии хуб дида буданд ва тавонистанд ки дар ҳамин бозӣ ҳамон мақсаду мароме ки доранд ба он ноил гарданд ва ҳамчунин Инзаги сармураббии даста низ пеш аз бозӣ баъд аз бозӣ қайд кард ки мухлисон низ ба мо кӯмаки бисёрам хуб карданд ва маҳз дастгири онҳо буд ки мо тавонистем ки дар ҳамин бозӣ Баварияро паси сар гузорем. бадии кор барои мухлисони дастаи Бавария ин буд ки онҳо дар аввал суръати бозиро барои худ қавиданд, идоракунии бозиро ҳатто барои худ гирифтанд. Шонс хеле зиёд буд барои гузариш кардан аз дастаи Интер, вале онҳо ҳамон устувории дастаи Интерро дар ҳамон аввал аллакай сарфи назар карданд. онҳо назарашон нагирифт. Бубинед ки чӣ фурсатҳое буд ки метавонистанд ҳисобро ҳатто калон кунанд. Ман дирӯзам гуфта будам ки аз ҳама мотиватсияи баланд миёни ҳамаи футболбозони ҷаҳон бояд дар ҳамин шабу рӯз Ҳарри Кейн дошта бошад ва вақте ки ӯ гол зад, ман гуфтам ки акнун рисолати худро иҷро мекунад, бояд ӯ корро кунад, бо лидерии дастаи Бавариро ба даст гирад. Аммо вақте ки бозии дастаи Интер ба низом даромад, дигар камбудиҳои дастаи Бавариро мо дар он ҷо мушоҳида кардан гирифтем. Махсусан дар хатти дифоъ камбудиҳо хеле зиёд буд. Дар хатти нимҳимоям онҳо дигар наметавонистанд ки ҳамун нақшаҳои худро амалӣ кунанд. Ҳарри Кейнро дигар пайдо намекарданд. ҳамин хел мушкилиҳои дастаи Бавария дар он ҷо аён шуд ки дигар дастаи Интер дар назари одам дастаи тамом бекамбудӣ менамуд. ва дар умум бояд ҳамин нуктаро ишора кунем дар мавриди хатти ним муҳофизат, чун болотар шумо гуфтед, Лаутаро Мартинес барои мисол дар як ҳолат ду бор Горецкаро дар маркази майдон гузашт, як бори дигар Йосуа Киммихро. хуб, голе ки Кейн мезанад барои мову шумо пешниҳод мекунанд. Албатта инҷо садгузорӣ на он қадар хуб буд аз сӯи Федерико Ди Марко ки дар ин бозӣ дар ҳайати аввалия вориди майдон шуд, аммо саволи асосӣ дар мавриди он аст ки чаро Бавария баъд аз гол задан зуд ба дарвозаи худ голи ҷавобӣ сар медиҳад, чунки дар бозии якумам ҳамин ҳолатро дидем, дар бозии ҷавобӣ низ айнан ҳамин ҳолат. Интер ин маротиб дар 3 дақиқа 2 гол зад ба дарвозаи онҳо. онҳо вақте ки голи аввалро заданд, аллакай боварӣ ба онҳо бештар шуд, ба қабли фориғбол шуданд ки мо метавонем ки аз садди Интер гузарем ва аз ҳамин фориғболӣ бозигарони дастаи Бавария истифода кард. Дидем ки Интер чӣ кор кард. хатти дифоъ медонед, дар дифоъ кардан дастаи Бавария имсол воқеан мушкилӣ дорад. ҳатто бубинед ки ҳамаи бозигарон дар дохили ҷаримагоҳ ҳастанд, имкон ҳаст ки тӯбро бояд як бало карда аз дохили ҷаримагоҳ берун кардан дар кор. вақте аз зарбаи кунҷӣ партов карда мешавад, тӯб дар миёнаи бозигарони дастаи Бавария аст, вале ҳама якдигарро нигоҳ карда меистанд. ду бозигари Интер метавонад ки тӯбро гирифта ба дарвозаи Бавария гол занад. бале ҳам ин мушкилиҳо, масалан бигем мушкилиҳои тактикӣ ба ҳисоб мераванд. бояд онҳо дар хатти дар дохили ҷаримагоҳи худ дар ҳолати дифоъ бозӣ карданро онҳо ёд гиранд. барои ин ман дирӯз гуфтам ки ман бар зидди компания эътироз дорам, эҳрод дорам ки сармураббии топ барои Бавария шуда наметавонад, охир надоранд, ҳамин чизҳои нозук аҳамият намедиҳанд. ва ҳамчунин бозие ки Интер нишон медиҳад нисбат ба дигар дастаҳои итолиёвӣ фарқ дорад. дигар дастаҳо агар бештар дар хатти дифоъ бозии дифоъкорона нишон диҳанд, аммо Интер чунин нест. онҳо бозии ба қабли усули тики-такаро бештар истифода мекунанд ва мебинем ки фаъол низ мешаванд. ва дар ҳамин бозӣ Бенҷамин Павар яке аз бозиҳои худро хуб нишон дод ки ин бозигар қаблан умуман дар хатти дифоъ мушкилот дошт ки ӯро баъдан иваз кардан, аммо дар ҳамин бозӣ собиқ бозигари дастаи Бавария гол зад ва беҳтарин ҳунарнамои худро нишон дод. баъд Лаутаро Мартинес бозингари махсус будани худро дар ин ҷо воқеан исбот кард. ӯ масалан бубинед ки ягон бозингари топи дастаи Реал Мадрид дар муқобили Арсенал ягон кори ғайриоддӣ накард. мо гӯем ки вой бозингар зуд буда. аммо дар ин ҷо як Лаутаро Мартинес метавонист ки 3 нафар бозингари дастаи Баварияро ҳам бо худ бигирад, ҳам аз онҳо гузариш кунад ва ҳам партофти дуруст анҷом диҳад.
дар ҳама ҳолат ман ҳоло ҳам дар ҳамон гапи худ устувор ҳастам ки ягона дастаи устувор феълан дар рӯи ҷаҳон дастаи Интер аст. онҳо дар ягон мавқеъ ягон мушкилӣ надоранд, дар ҳамаи мавқеъ хуб бозӣ мекунанд. аммо сабаб дар чи аст ки фақат Мартинес ба қабли паси парда мемонад? соли гузашта низ ӯ беҳтарин нишонзан буд, бо Аргентина дидем чӣ корҳо ба кард, аммо даҳгонаи бале. даъвогарон ҳатто барои худи туби Франс тиллои футбол дохил баъди эътирози мардум баъд фаҳмид ки Лаутаро Мартинес бояд дар ҳамон байн ин мавсим ҷо агар мавқеъ. Интер ба финал барои ду Интер тавонад ки ғолиб гардад, Мартинес метавонад яке аз даъвогарони барои туби тилло бошад? умуман Мартинес 150-умин голи худро бо пиранҳои Интер зад ва беҳтарин нишонзани хориҷӣ дар тарихи ин даста шуд. ҳамчунин шумораи голҳои худро дар як мавсими Лигаи Чемпионҳо бо Эрнан Креспо баробар кард. акнун дар ҳисоби дар Лигаи Чемпионҳо дар як мавсим бале 20 гол дорад ин мавсим. беҳтарин нишонзани Интер дар беҳтарин Лигаи нишонзани Чемпионҳо. Интер дар тарихи Лигаи Чемпионҳо. хуб дӯстони гиромӣ, тавре мо мебинем ба ҳар ҳол футболбозони дастаи Бавария боз дар охир талош карданд ва Эрик Дайер вақте ҳисобро баробар кард. баъд аз он махсусан дар дақиқаҳои иловагӣ ду имконияти дигар барои футболбозони Бавария пайдо шуд, аммо онҳо ҳам истифода нашуданд ва Бавария дар ду бозӣ наметавонад ки муқобили Интер пирӯзӣ ба даст орад. бозии якум дар хонаи худ бохт, дар сафар 2-2 мусовӣ бозӣ карданд ва бо ҳамин аз идомаи рақобатҳо берун шуд. шояд Бавария бо заифие ки ҳоло дошт арзандаи баромадан ба даври нимниҳоӣ набуд дар ҳамин мавсими Лигаи Чемпионҳо ва мо акнун мебинем ки Интер ба даври нимниҳоӣ мебарад.